ахири мақомоти давлатӣ вобаста ба риояи қатъии қонунгузорӣ дар самти истифодаи муассири қитъаи заминҳои мактабӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ вокунишҳои мусбиро дар байни аҳолӣ ба бор овард. дар идомаи силсила чорабиниҳо оид ба ошкор кардани далелҳои истифодаи ғайриқонунӣ ва худсарона ғасб намудани қитъаҳои замини ҳудуди муассисаҳои таълимӣ аз тарафи гурӯҳи кории ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ ва сохторҳои салоҳиятдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ноҳияи Спитамени вилояти Суғд як ҳолати ғайриқонунӣ истифода намудани қитъаи замин ошкор карда шуд. чунончи сокини деҳаи Сомғори ҷамоати деҳоти Турсун Улҷабоеви ноҳияи Спитамен Муродов Дилмурод Юсупович ба масоҳати 0,29 гектар қитъаи замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24-ро ки дар он бинои кӯҳнаи муассиса ҷойгир аст худсарона ғасб намуда мавриди истифодаи шахсӣ қарор додааст. моҳи апрели соли 2023 гурӯҳи корӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи хуқ ташкил шуд ва собиқ бинои муассисаро боздид намуданд ва 29 сотиқ замине ки аз ҷониби шаҳрвандони алоҳида ҳам ғайриқонунӣ хусусӣ гардонида шуда буд пурра бартараф карда шуда замини мазкур ҳамчун хоҷагии ёрирасон ба баланси муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 24 баргардонида шуд. зимни санҷиш муайян гардид ки қитъаи замини мазкурро Муродов Дилмурод соли 2008 ба тариқи музояда дар асоси ҳуҷҷатҳои қалбакӣ ба даст овардааст. қисми заминҳои муассисаи рақами 24 ба майдони 29 сотиқ муайян шуд ки бо аз ҷониби шаҳрвандон харидорӣ карда шуда қарори раиси ноҳияи Спитамен ки соли 2014 ба таслиф расида буд бо ҳалномаи суди ноҳияи Спитамен бекор карда шудааст. айни ҳол замини мазкур ба таваззуни муассисаи рақами 24 гузаронида шуда бо сертификати ҳуқуқи истифодаи замин таъмин карда шуд. дар асоси эътирози прокуратураи ноҳияи Спитамен қарор ва дигар ҳуҷҷатҳои вобаста ба хариду фурӯши ғайриқонунии замин ва иншооти соҳаи маориф бекор карда шуданд ва тибқи қарори раиси ноҳияи Спитамен қитъаи замини мазкур ба ҳолати аввала баргардонида шуда ба мувозинати муассисаи таълимӣ гузаронида шуд. дар рафти санҷиш аз ҷониби гурӯҳи корӣ муайян карда шуд ки шаҳрванд Муродов ба масоҳати 0,29 га замини муассисаи таҳсилоти умумии рақами 24 ноҳияи Спитаменро худсарона ишғол намуда онро аз соли 2011 то инҷониб ҳамчун боғ истифода мебарад. дар асоси санадҳои эътинои прокурорӣ 0,29 га замини муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 24 ба ҳисоби заминҳои муассисаи мазкур баргардонда шуд. аз шаҳрвандоне ки то ҳанӯз қитъаи замини назди муассисаҳои таълимиро ғайриқонунӣ истифода мебаранд даъват карда мешавад ки ихтиёран онро ба ҳолати аввала баргардонанд. дар акси ҳол ин ҳолатҳо ошкор ва нисбат ба чунин ашхос қарори қонунӣ қабул карда мешавад. соҳаи маориф хусусан мактабҳои таҳсилоти ҳамагонӣ ба ғамхории на танҳо давлат балки шаҳрвандони ватандӯст ва оянданигари ҷумҳурӣ ба таври ҷиддӣ ниёз дорад.